Бардаро ки пурзаи содаги будана. Срочно бо зиёдатаи дигар Toyota Camry 5 гибриди японка нархи беҳтарин кади. Прости дида буд ё рӯзи дига буда дусе кас пурсидан ки Camry 5 японка гибрид дар кор гуфта. Ана бардаро варианти беҳтарин барои шумо гуфтагӣ. Срочни 163000 сом бардаро. Срочни 50% тонировка доштааст. Тонировка ҳуҷҷатош ҳамааш солона бардаро на танав аст мошинча пробеги кам кади. Нархи беҳтарин кади. Срочни фурӯхта мешавад бардаро. Марҳамат успед кунед. Салон ҳозир тамошо мекунем. Дискачош балонош дар ҳолати хуб. Нигоҳ кунед салонош шелак. Оҳо салончош бардаро салони сиёҳ аст, салонош хушбак аст. Мошин бардаро японка аст, перекидка аст, японка перекидка аст, тоза аст. Японка медонед чӣ кадом тоза мешавад. Плюси калонаш медонед чӣ аст мошина? Сидениш бардаро дидед ҳар ду тараф лифт доштааст. Як тарафа не бардаро, ду тарафа лифташ. Мониторчои японский доштааст бардаро. Перекидкош ҳам оригинал омадаги аст, перекидкаҳои хушрӯкатӣ. Соҳиби мошин мегӯянд ягон камбудӣ надорад, гарантияш кади гуфтаистона расходош беҳад кам будааст. Хай гибрид аст бардаро. Гибридта расходаш медонед аз 5 то 6 литра мешавад. 137000 километр пробег. Марҳамат қаду қоматш бинед бардаро. Мошинча хушрӯк аст. Бисёр бардаро пурсидаи содаги будед шумо варианти беҳтарин. Номерошам бардаро аз номи канали мо падарка. Барои ҳамин бардаро успед кунед, нархи беҳтарин аст. Аз номи канали мо гап занед, боз албатта ягон майда савдо мешавад, боз албатта арзонтар карда мешавад бардаро. Бай аст. Лайка фаромӯш накунед ба канали мо. Обода шавед. Авто Дубай TG. Hyundai Sonata комплектация Limited бардаро. Full комплектация. Марҳамат тамошо кунед 130000 сом нарх гуфтаи содам. Пешоша нигоҳ кунед, радар ҳам доштааст бардаро. ҳолаташ беҳтарин. Тонировка ҳуҷҷатош ҳамааш солона бардарҷон. Мотор 2.4 мешавад, американка. Винкода мемонам, винкода занед бинед бардаро. Ба фикрам ки задаги ҳам надорад. ҳолаташ бардарҷонои ман беҳтарин ҳолат ба бе ягон камбудӣ мошин мегӯям ки гарантияш катина. Лимитедошон бардаро аз ҳама навороти максимал нишон мешавад. Фул комплектация мегӯям куина. Панорама дорад, стопа эқибаш светодиодни, без ключевой доступ, шторка чоршанбасна. Задни сиденияшон бардаро обогрев дорад. Ҳам пешу ақиб, ҳамаш бардаро сиденияш гарм мешавад. Баъд салоношон кожни мешавад. Задни дефлектор ҳам дорад бардаро. Дута дари ақибаш шторка дорад. Ақибаш ҳам дорад шиша ақибаш аст. Ана сидени лифт плюс бо бардаро панел сидени ҳам дорад. Дидед? Винкодаш ҳатман занед бинед. Солаш 2014 моҳи ноябр аст 2015. Мана мебинед наворотошо нигоҳ кунед. Чӣ дорад бардаро? Довғзони климат контрол, ҳам обогрев сидени, ҳам вентилятсия сидени мешавад. Яъне ки ҳам сидениҳои пешаш бардаро гарм, ҳам хунук мешавад. Болош панорамаш ҳам ҳаст. Дидед бардаро ҳуҷҷатош ҳамаш солона, ҳамаш бардаро комплект аст. Пробегаш бинед бардаро, пробегаш ҳам бисёр нест. Срочни фурӯхта мешавад, харидоро бошед, марҳамат кунед. На кожни рул, мултирул, рулош ҳам обогрев дорад. Нархаша гуфтем 130000 сом. Арзанда аст ё не? Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас дар канали Авто Дубай TG. Бай. Бародарҷонои ман, ана мошинчае ки бисёр дар ҷустуҷӯяш будед, ёфтам. Бале, Toyota RAV4 бардаро. Ин RAV4 простой нест. RAV4 соли 2017 комплектация эксклюзиваш будааст. Эксклюзиве. Нигоҳ кунед, фул комплектация будааст. ҳолати беҳтарин кади 250000 сом нарх гуфтаистодам, ки барои шумо мо нархи беҳтарин барозӣ кардем. Нарха нигоҳ кунед бардаро. 225000 сом муомила дорад. Мошин бардарои ман родной краска гуфтам. Задагӣ надоштааст. Европа стопчоша бинед чӣ хушбак аст бардаро. Стопош нехе светодиодӣ мешавад албатта. Ҳолаташ бардарҷонои ман ба тарифа арзанда аст бардаро. Мошин қатъи одам гап мезанад, хато намекунед. Балончош нав бардаро. Нигоҳ кунед, ақибошам обогрев сидени дорад. Кожни салони сиёҳ, кожҳош нав будааст. Пробегаш бардаро буду шуд 190000 километр гаштаги будааст. Родной пробеги худаш аст бардаро. Полировка ягон чи кор надорад, химчистка ҳам кор надорад бардаро. Мошинча ранги куклача барин аст бардаро. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯк аст. Обогрев сидени ҳам дорад, старт-стоп ҳам дорад, двухзони климат контрол ҳам дорад. Кожа кошна, панел тозак аст, кондитсионер ҷош ях бардаро. Хунукит месадаст бардаро. Кожни рул, мултирул пробег гуфтем 193000 километр пробег доштааст. Мотор, коробка ҳамаш мегӯянд гарантия, қатъи устошон биёянд, мошина бинанд, маъқул кунанд, савдо кунанд, гирам гуфтаистодам. читон дига мефурад бародаро. Барои мо якта лайк зер кунед. Тамом бародарҷони ман. Бо эҳтиром, канали Авто Дубай TG. Бай. О, ана бародарои ман рекорд тамошо кунед. Рекорд. BMW F10 соли 2010 бародарҷоно 88000 сомон срочни фурӯхта мешавад барои подписчикои Авто Дубай TG. ҳаст хердаро бародаро. Бо диққат тамошо кунед бародаро. Лайка фаромӯш накунед. Рафтем аз шумо дастгирӣ шавад. Лайка фаромӯш накунед бародаро. Ба дӯстон равон кардан гиред.
از شما دستگیری که شد بعد از ما بردار انایخل نرخ‌های بهترین میشه. خوبی ماشین بردارو 3-4 ماه حجت دارد، утилизация دوست است. بردارو ماشینچه نخدو است. میگیرید بردارو های کرده میگیرید. اگر قوقا میلیج اگر کم بودی نداشته باشد اگر سروچنی پول لازم است نکنیم ما برای همین نرخ بهترین و راضی شدن مونده بردارو. مرحمت на чёрта дар дорад дорожка шуда мешавад маҳкам мешавад салони сиёҳ кожни салон кожа шуда бардоро мошинча рост сига боварӣ дорад нархаш арзанда махфуд шуд бардоро нархаш махфуд шуд нарха бинеде нархи Opel Astra G караван мондесонина винкода зане бинекен чӣ гап аст дар винкод солаш 2010 американка мотор 3.0 бардоро кожни рул мультирул чӣ дорад старт стоп автостоп некинов намешавад режим надорад бардоро марҳамат камтар агар расход кунед марафетча кунед агар ку пробегаш бардор 200 000 километр атрофи анаата рули м мезанед бамперчош м будаст ку ма ваҳм надодам барои бамперчош м будаст ақибаш неки ба фикрам м нест камтар агар расход мекунед бардоро бовар кунед куклача мешавад чӣ хел аст ана хел нархо барои подписчикои автодубай побуна шавед бай бардорҷоно ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунед дар канали автодубай таҷа бо зати дигар Toyota Camry 6 соли 2020 машин Америка мотор 2.5 ҳолаташ хушроҳ комплектатсия эска бардоро нархаш ҳам нархи беҳтарин срочни фурӯхта мешавад харидоро марҳамат кунед тренировка ҷатош солона сеташ мокри асфалт дискачошо бинед бардоро баллонаш неки ку баллонаш бардорои ман рафтаги аст баллончо адиш кардан дар кор изифоша нигоҳ кунед чорта баллони нав занед бардоро мошинча қарини хеле қаду қоматаш рост мешавад баллон бардорҷонои ман надорад комплектатсия эсие нигоҳ кунед чӣ хушроҳ аст марҳамат кунед на харидоро срочни фурӯхта мешавад нархи беҳтарин ки кор надорад онҷо 2020 сол бардоро ҳолати салонош хушроҳ аст 2020 сол ҳозир мебинем сидени лифт винкод 2020 моҳи 05 будаст винкода занед бинед чӣ гап аст винкода 91000 мил пробег дорад ин ҳолати салонош торпеда чоша бинед салонош торпедаош хушроҳ аст чӣ дорад дигар набо монитор чӯшам бинед хай комплектатсияш простой аст мошин калит аст бардором кондитсионер дорад монитор дорад тамом кожниру мультирул чӣ хел аст бардорҷонои ман марҳамат фикратон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯстдоштатон автодубай теҷа ташаккур зиёд ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад бисёр бардорон мепурсад акаҷон ягон мошини грузовой монед мо бисёр шумона тамошо мекунем мошини грузовой дар кор уфта бардорои ман нигоҳ кунед барои шумо чӣ офтаги ман овозша шунда истодед ба фикратон чи аст трактор астам ё не трактор астам хел о ана газ 53 бардорҷонои ман овоза нигоҳ кунед овоза ранги 63 кор карда истодед ғур карда трактор гуфтем ку бардоро неки на самом деле мотори трактор задагӣ будан ин мошин бардоро ин зилба мотори трактор иштаги будааст мотораш худаш бардоро мегӯянд ки таги 20000 сом ба мотораш ранги танка кор мекунад гарантияш ки феза пломбои СССР истодагӣ аст мегӯянд дар танаи мотор худи мошин бардоро газ 53 мо солаш дажи номуайян соҳибаш мепурсам намедонам мумкин ягоҳ 75-80 бошад солаш фестодам неки бардоро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳаминҷо бардоро ҳозир ҳамин пеши худам ба заводид кардам мегӯям ки бо чанд вақт боз мошин хоб буд хай гуфтам биёед заводид кунед ки заводид шавад агар бо хуб мешавад бояд заводид шавад гуфтан ҷош бигирифтан заводид кардан як амаки мо бардоро ҳамин мошина фурӯхта истодан рост сига аз ноилоҷӣ ҳамин мошина фурӯхта истодан пул беҳад срочни дар кор аст бардоро барои ҳамин нархша 40000 сом истодагӣ дорам бардоро барои шумо нархша мо арзонтар кардем срочна 35000 сом неки ҳуҷҷат утилизатсия надоштааст бардоро боз муомила дорад ин газ 53 мо дар шаҳри Истаравшан қарор дорад бардоро нигоҳ кунед чӣ хушроҳ аст чашмакошо бинед ана ин бардоро уҷа сезони тарбуз омадагӣ аст ин бардорои ман мошини пулмеовардагӣ аст ина мегиред кор мекунед бардорҷоно баъд мо гуфта намонем моторро гуфтем мотори трактор серийни номераш МТЗ 80 будааст бардоро хай мефаҳмдагӣ мефаҳмад мотори зур аст истодан бардоро дизел ино дизел намешавад куна бисёршо дегам газ задагиам бензини мешавада ин дизели аст бардоро экономични будааст худатон медонед ҷо дизел ки шуд экономични мешавад баъд аккумуляторои 24 волта будааст бардоро 12 волта не фаҳмидан баъд мегӯянд ки то медонед чанд тона бор мебардошад ҳаминашам аниқ кунам ман грузоподъём исташ бардорҷонои ман заводской аз рӯи характеристика 5 тонна будааст не ки мегӯянд ки то таги 10 тонна ҳам бор мекунем феселан нигоҳ кунед бардоро баллоношам дар ҳолати хуб овозам хушро рафта истодааст ё не ина ақиба шав нишонтия нигоҳ кунед бардоро зил газ 53 ҳама ҷош бутта бутун аст бардоро
حاضر هم سالونش نگاه کنید سالونش ручкаи дара нигоҳ кунед бардор ручкаи дара холодильник доштем вақтҳои эсерро ин холодильник дараш бардид ранги гелек шуда матн мешад яъни ё бисмилла я бор чинем бардоро рулоша нигоҳ кунед гидравлика оҳо бардоро бо вақт як кайфияти дига дорад нигоҳ кунед поини хайтек ягон чи ранги тесла буда саломаш خیلی از باردارو 35000 سومون ارزنده است یعنی فکرتون حتما نشید باردارو کنی ببینید چند تا لگ میگیرد بسیار باردارو که میپرسید همین روزا گروزاوی در کور کنی ببینید دستگیریاتون هست بین ما با کانازیستو رفته ورژنای من دوست دارانی BMW مرا تماشا کنید در شهر استراشان با ذات دیگر BMW خوشرک X5 کузов F15 باردارو نگاه کنید چشمکش فراش اوریجینال آداپتیونی LED است سالش 2015 است باردارجان من امریکان که M پاکت 4 دراش заводчик دارد فراش آداپتیونی LED اوریجینال است باردارو نگاه کنید парчаи чухрак аст нархи мошина 245000 сомон гуфта истифода будам гуфтем не арзонтар мемонем 222000 сомон ба розӣ кардем бардаро мотор 3.5 бензин бардажонем аз хайр доро марҳамат кунед срочни фурӯхта бошад ҳолаташ неки беҳтарин ва кабинка чӯй бекунед 4 баллон бардаро дискош кади пачка напанав аст аз рӯи винкод якта дар задаги доштааст тамом америкаст винкода мевонем занед бинед марҳамат кунед на дар шаҳри истарошан аст боз муомила дорад боз арзон карда мешавад метавонед биёед аз наздик тамошо кунед савло кунед арзон кунед гиред бардаро салом аз тамошо мекунед бардаро неки кузофаш тоза аст нигоҳ ҳоҷатош то охири сол утилизатсия дорад албатта ки балончош напана дараш маҳкам шуда намешавад боз мекишем без ключовой доступ дорад 4 та дар ана дарашен хел мекунем кани ва хел мекунем шуда мешавад акустикаш харман карда будааст ҳолати салон бардаро салончош хушрака салони сиёҳ оҳо шторкачашон даст шторкашон бинед ақибош климат контрол задния багрифон бояд дошта бошад инҷо бардаро панорама чошон даст салони сиёҳ инҷо шилдикчои м кати бардаро дед шилдикои м доштааст чӣ хел аст бардаро имон ҳаст кар доро дарошо гуфтеман даводчик дорад мекашад дарош сиденияи лифт памяти сиден сиденияи м винконаш бардаро кандаги будастки хуб штокаша бинед бардаро штоки хеле лет будааст фикрам худашон задagi астан штокаша бардаро ана иштокам камаш ба 1000 ё 1000 чанд доллар месад беҳад қимат аст ишток 270000 километр нишон дода истодааст америка ба фикрам хеле штокати намебиёд бо темболи километр аст монитор хуб задни камераи 360 градуса гуфтем салончош нигоҳ кунед чӣ хушрак аст ҳолаташ беҳтарин ҳамбагриф сидениям дорад проексияам дорад бардаро марҳамат кунед на харидоро бошед срочни чӣ хел аст бардарҷонои ман бай аст 222000 сомон арзанда аст яъне фикратон ҳатман намесед лайка фаромӯш накунед бардаро ва канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед ташаккур зиёд ана бай ассалому алайкум бардарҷонои ман ассалому алайкум шаҳри истарошан на ҳозир омадам бардаро инҷо як додараки мо укои мо Hyundai Avante HD доштааст бардаро соли 2008 ҳолати беҳтарин кати обвесчои мегӯям обвесчои спортивни кати нигоҳ кунед обвесчои хушрак ранги эскачобаре ана мошини корея мешавад албатта ки Avante HD соли 2008 ҳуҷҷатош солона бардарҷоно срочни фурӯхта мешавад нархаша бардарои ман 80000 сомон фесодагидам барои шумо срочни охири нархи абро розӣ кардем 75000 сомон марҳамат бардаро нархи беҳтарин аст якҷоя тамошо мекунем камбудиш медонед чиз якта камбуди дорад камбудиша нишон метиҳам лайка фаромӯш накунед рафтем бардаро дар шаҳри истарошан агар мошин дошта бошад марҳамат метавонед муроҷиат кунед ягон 3-4 рӯза мо дар шаҳри истарошан ҳастем дискачашо бинед размери 15 баллонош на панав аст ин крилош бардарои ман инаме хадош хароҷден дорад кампара хароҷдег аст тамом бардаро ба фикрам дигар ҷош кор надорад ҳозир бо якҷоя мебинем дискош баллонош нав нигоҳ кунед чӣ обвесчош хушрак аст стопош фарои пешаш кини нав будаст бардаро ана стопош солои 2010 фари пешам бардаро дар на сиёҳ солои 2010 мешавад нигоҳ кунед бардаро чӣ хушрак аст мошинча марҳамат бо салонаша тамошо мекунед комплектатсия с будаст бардаро задни камера парктроникам дорад албатта мошин синияти тайёр аст транзит ана стопош бардаро светодиодӣ мешавад стопи соли 2010 рестайлингаш истод мебард бардаро стопчош худашон задаганда мефикрам салончош хушрак аст ҳоҷи салон албатта марҳамат салонро нигоҳ кунед 4 пар галоника будааст ҳоҷи салон аст бардаро ҳоҷиош дар ҳолати хуб дидед бардаро ин инҷо шаморма нишон ҳоҷиош бардаро чопкаст панаваст боз чӣ дорад мошинча ана мониторчаш будааст аддили буд инҷа абагриф сидени кондитсионерош мегӯям ях хушрукор мекардааст кондитсионерчош бардаро кожни рул мультирул пробегаш 228000 километр гаштагааст
километр. КамАЗ нормально است. چی خیلی است نبردارو؟ اینه فشالکا چوش подсветка душ است. دیده چه خوشباک است. تو زاد دست کی. یکم کامبی ندارد. یک تام کیلوش بارداره ما ساز میکنه تمام. چی خیلی است نبردارو؟ مرامت فکرتون حتما نکنید. لایک فراموش نکنید. با کانال ما ابو نشید. باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید. بای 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 است میشه. او آنا بای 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 باردار جان ما کی پرس استادگی بود. Toyota Camry 200 سفیدک در کلاکی فراخ یگان تا شود اگر مانید ما خریدار بوده. انا باردار جانای من ماشینچه دوست داشتم ماشینچه که در جستجو است بودید یافتم باردار سفیدک Toyota Camry 2SK دیسک بالونشان بر حالتی خوب باردار رستایلینگ است رستایلینگ سالش 2010 موتوری 2.5 کاتی حجتش با سالونا دست باردار شما سالونا میگن یک سال های کرده میگارید утилизация هم البته دارد باردار نگاه کنید یک تا تنیروفکا نمیرسد باردار یک تا اگر تنیروفکا چک کنید اگر ماشین با خیلی شروع میشه سالونا تماشا میکنیم مرامت سالونا سیو اسکو باردار سالون سیو کاتی میشد بسیارتر نکی سویتلی هم دارد فهمیدید باردار کارولا باشد اگر اسکوشون فقط سیو میشد سویتلی ندارد انا سالون میبینیم پیشوشا 4 روینا الکترا پاکت میشد وین کد حتما زنید ببینید که باردار وین کد به جوش چی یگان جوش زدگی دارد یا اینکه نه انا با چی دارد مانیتور چای اندروید داشت باردار کاندیشنر چوش یخ کاندیشنرش خوشرو کار کرده است اصلا سالونش یگان جوش کاندگی دریدگی گزیدگی ندارد باردار پرابگش از میبینیم پرابگش چند بود نه پرابگش هم بسیار نیست باردار جان ما راد نوی پرابگ خودش بس 144000 میل باردار دیدید پرابگش هم بسیار نه خیلی از باردار جان نرخ 118000 سوم سروچنی ارزنده است یا نه فکرتون حتما نکنید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابو شد با احترام کانال دوست داشتتون هفته دبی تجینا بای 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 است همه خیلی نه رفتین تشکر باردار جان ما نرخ تماشا کنید نرخ بازجت دیگر BMW ترویکا کوزفی 90 در کانال هفته دبی تجی نرخ بهترین کتی سروچنی فروخته میشد 59000 سوم باردار نمرش ببینید 303 دست 0303 دور استایلینگ است ماشین دیسک بالونچوش در حالت خوب تنیروفکاش سالونا بس حجتش 6 ماه دیگر سالش 2006 باردار جان نگاه کنید نمیش کم ترک خراشتگی است پلیروفکا میکنید اگر ممکن پلیروفکا توزه خوشبو شود انا دور استایلینگ گفتیم باردار استایلینگشون جو سال 2010 11 میشه دیگر خیلی میشه باردار استاپچوش ببینید فرق میکنه انا мотор 2.0 бензини бардорон ҳолати саломаш салони сиё кӯҷни салон нархи мошина бардор қариб 70000 68000 фистода юдам дидед бардор кам кам кор дорад барои ҳамин сабаб нархи беҳтарин нархи арзон мондем ки штоби ҷош ба фурӯшем мошина срочни пул дар кор будаст 59000 сом чӣ хел аст бардор ё тамошо кинед мотор харобкаш мегӯянд ки 100% камбудӣ надорад фистода дар педачош бинед монитори андроид зада гиргам кондитсионерашон бояд кор кунад бардор пробегаш ҳам бисёр нест бардор 190000 аз чанд аст намақи гаштаги аст خلاصی در باردار 290 بس بخشش 290,000 کیلومتر گشتگی است ماشین یوروپا است باردار یوروپا امریکا نیست باردار مرحمت نمرش هم پدرکا خیلی است باردار ارزنده است نه فکرتون است لایک فراموش نکنید با کانال ما ابو شید با احترام کانال دوست داشتتون هفته دو بای تجینا بای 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 از سروش فروخته میشه او انا بای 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 باردارای من دوست دارونی BMW دوست دارونی BMW سیمیورکا Астед инҷа бардаро дӯстдорони семёрка тамошо кунед срочно бардарои ман соли 2018 BMW 7 серия сборкаи Корея бардар ҷоно мошинча корейка буд ҳолати беҳтарин кати мотор бардарои ман 4.0 дизел 3 литра мешад на ҳолаташ беҳтарин нарха 310000 сомон фистодан мошинчаи мо бардар ҷонои ман лонг аст бойна LD лонгошон медонед бо дар устар мешад лонгошон бардаро нархашон қиматтар аст нархи беҳтарин кати мо мондаем боз муомила дорад 4 дар албатта давочик дорад не салон нигоҳ кунед чӣ хушрак аст шторка ана мониторош ҳам аст бардаро подсветкачош ҳам аст светильникчош на планшет сиденё арқиб лифт бардаро массажам дорад марҳамат кунед ҳолати беҳтарин панорамаш ҳам аст срочни фурӯхта мешудааст бардаро барои ҳамин нархи беҳтарин ба розӣ кардагем нархи беҳтарин аст бардаро харидоро марҳамат успед кунед ана ҳуҷҷатош бошад агар 5 моҳ тонировка 5 моҳ ҳуҷҷат доштааст утилизатсия ҳам дорад мебинед камераи 360 градусаш бардаро бед ключҳои доступ албатта ки дорад мебинед салон акустикаш харман кардон бардаро кожни рул мултирул ана бо чӣ дорад дувохзони климат контрол жест дорад дасткати бардаро феҳимо ишора мекунед худаш баланду паст мешад хулоси гап бардарои ман ҳама наварота дорад гӯям ҳам хато намекунед марҳамат кунед срочни фурӯхта бошад успед кунед шумо пробегаш бошад 230000 километр гаштаги аст радной пробеги худаш гуфта истодам чӣ хел аст на аз хайрдору арзанда аст яъне фикротон насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шед боз мошини арзон дастрас дар канали дӯст доштатон ҳафта дубай теҷи бай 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 дастаки бошед
бардарои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Ман рама тамошо кунидани электромобила. Ин медонид бо чӣ хел аст? Ин BYD танк буд аст бардаро. BYD танк. Ин се қатора 7 нафар аст бардаро. Сиденияш ҳар чораш массаж доштааст. Комплектатсияш бисёр хушроак аст бардаро. Ман запас худ 600 км буд аст. Буду шуд 25000 км пробег дорад бардаро. Солаш 2022 моҳи 11 аст. 4 баллонаш бардаро, дискачош нигоҳ кунед, напанав аст. Ҳолаташ хушроак аст, пробегаш кам 2023 ҳисоб мешавад. Дай мошинча. Ахи боша нигоҳ кунед чӣ хушроак аст. Дидед бардарои ман BYD танк буд аст. Инсон плюс ба бисёр монандӣ дораду. Ана утилизация доштааст мошин бардарои ман. Дар ҳолати хуб аст гуфта истодам. Дар фикрам ки худамон ба гаштагӣ нест бардаро, навомадага салонош сиденияшо бинед бардарои ман. Сиденияш капитанский ба салончош ромбик аст бардаро. Ана ин сидени ки 4 та гуфтем бардаро, ин сидениҳои байн кади пешош массаж дорад бардарои ман. Ана сидениҳои ақибаш бо лифт доштааст, панорама ҳам дорад. Комплектатсияш бисёр багати хушроак аст. Без ключевой доступ. Камераи 360 градуса дорад бо бардаро. Дидед на? Ҳолаташ идеални аст бардаро. Ана ин зебандаи шумо аст. Марҳамат кунед на. Сиденичошо бинед, дизайнаш чӣ хушроак аст. Як та заряд мемонед бардаро 600 км мегардид. Запас худаш 600 км аст бардаро. Рефлекторчошо бинед, мониторош, камераи 360 градусаш гуфтем дорад. На панав дастан ки خودم با گشتگی نیست خطور نکنم که خطایی با گشتگی باشد بردارم خیردارو باشم مرحمت سراچنی فروخته میشد ارزنده از یعنی فکرتون حتما نسید با دوستان روان کنید بردارو باز نه خیلی ماشینی ارزان دسترس نه خیلی ماشین چه خوشروک بردارو میتونید از کانالی دوست داشتتون هفته دوبای تجه پیدا کنید بای اس ماشین چه 137000 سوم الکترومبیل ایون اس بردارو مرا سراچنی فروخته میشد سالش 2025 بعد 24 ممکن چند ماه باشد بردارو запас худ 480 км срочный бардар ҷаноби ман 9000 км пробег дорад буду шуд утилизация доштааст мошинча бардарои ман марҳамат кунед гаштагӣ нест гуфта истодам срочный фурӯхта мешудааст нархи бардаро 145000 сомон гуфта истода гидам барои шумо нархи беҳтари ма розӣ кардем 137000 сомон бардаро биёед аз номи канали мо гап занед боз албатта ягон майда муомила мешавад бардаро сеташам бисёр сети хушроак аст на панал 4 диска баллоношам нав запас худо гуфтем як заряд мемонед бардарои ман қариб 500 км мегардед бардаро салоноша нигоҳ кунед чӣ хушроак аст ҳолати салонаш беҳтарин ҳолат ба бардаро ягон чи камбудӣ надорад бардаро мошин дар шаҳри душанбе аст биёед аз номи канали мо гап занед бардаро савдо кунед арзон кунед гиред нигоҳ кунед салончо чӣ хушроак аст кондитсионершошам албатта ки кор мекунад мошин нав аст охир бардаро 9000 км пробег гуфта истодам чӣ хел аст бардаро ҳаст хайрдоро штокчошо бинед чӣ хел аст мултирул пробегаша гуфтем 9000 км ана бо чиша гап занед бардаро монитор задни камера дорад камераи 360 градуса намешад нобаёб марҳамат срочни фурӯхта мешавад фикротон нарасед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дост доштатон автоду байтеҷе бай аст марҳамат мошинотонро метавонед биёед ба канали мо ба эълон гузоред ташаккури зиёд бардаро дӯстдорони Camry дув анаи Camry чиро тамошо кунед бардарои ман нархша дида ин чӣ нарх аст гуфта видео нагзанед бардаро майли агар нархаш маъқулам набошад як бор то охира тамошо кунед яъни бардаро баъд фикратон насиб мешавад барои ки мошина хеле худо ҳама ҳаракат кардам арзонтар мо негуфтем не фарохҷои не қимат ғалтидагӣ ина мегӯям 20000 сом ба хато накунам $1700 бо ман намегам шумка кардагам шумализатсия кардагам 4 қабата фирестодам хулас бардаро хеле ак расход кардагидам ва бовои антибилики оригинал задагам мегӯям ана мотор 3.9 соли 2011 XL бардаро расходи шаҳри истарахшан овардан мошина хоб 4 диска баллон нав 6500 сом хардагинан дискои Camry 5 баллонош пачка кузуфош тоза идеални мотор бардаро бовар кунед ранги соат кор мекунад без ключевой доступ ахибошам мегӯфтед XL мотор 3.9 дугли штела мешавад срочни фурӯхта мешавад бардаро боз муомилаи хушро дорад нашод нархаш бардаро биёед пеши мошина гап занед савдо кунед 159000 сомон фирестодам бардаро арзон кардан гуфтем худашон гуфтанд ки мо худамон арзон мекунем харидор биёд пеши мошина худамон барошам вазн кожоша шумо састияниш нигоҳ кунед бо ҳам мошин то мошина дорад бардаро барои ки нарх наво арзон шудагааст мошина арзон бисёр мемонед фикр мекунед ки ҳоло ҳам мошина арзон мебардад мошине ки расход кардаган мошини зуд ҳама вақт қимат аст хеле не белоша бинед чӣ ха бардаро ба таъриф кардан меарзад не ки худатон билед не заводской пленкошам дараҷаи 60 бардаро без ключевой доступ сидени лифт 2011 гуфтем бале 2010 11 моҳ 11 мешавад рулош мебел даст бардаро кожни рул мультирул 146000 мил пробег ошибка надорад мин бад бензинош кади акустика ҷибед обогрев сидени старстоп торпедоша як бор гирам майна тамошо кунед бардаро чӣ хел тозак аст
Бегон чашм банди. Ненже компас автоса тюменя люк. Hamın avro taşas, hamın avro taşas sevinin şaş taga şaş silmira barda. Tenirovka hocatoş neki kamtar munda gesmekan. İşkel asna bardaro madama fikreto hakun evsiz. Arzandas yani. Çam pul barzandas kaynamani. Yaksa pavyonu bagar yakin arzat. Belki bu savdu meşatkin. Çam pul barzandas fikreto ne borun evsiz peli. Benim peli çankas bayni o muşni famas. Kul yakelo satta yaksa dahta megan bardaro. Yakelo dom bir sürü asana. Bay bay bay. Bay asın. Rafti.